Ассалому алейкум духтару, созед нағзайн саломатиятон хубай нигоҳ кунен ҳами қадар киртои хушро омадай дар ҷоя паи ҳанифамо хостум омада навор карда шумода нишонтим марамат бозори корвон тарафи тилобозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор ино ҳамо паплинои гили ипекан бинен бо тарзи нави духтуш кирта поча ҳами қа фасонае пеш нархиш чанд смайра 180 арзон мешавад то 150 духтароира бинен 180 сомонай шумо да 150 сомон да метиан фасонишона бинен чихе хушру духтагай ҳам остинакош ҳамина пешаки киртара бинен аккуратный фасон мана почошон кати вайшон размерошон то чандай ҳастай то размери 56 то 56 размер меёбен духтаро глоша бинен чих фасонан ҳамашона мо ипекои 600 смара нусхашай баъд хубишия ки паплинай дар тобистон шушта шушта мепушен ҳеҷ намеша сабукакан марҳамат духтаро беҳтарин нарх кати киртапочаро додестиян 150 сомонӣ ман рақамошона мемонам дар рӯи экран барои маълумоти бештар бухучонда муроҷиат кунен баъд ира бинен доинг духтарако паплини доинга ваиш буромадай киртапочаш сангчои хамилён доран мустаҳкамай бинен чихе сангчошон хушрабат пешаки киртаям беҳад фасон кардагай ино чандан 150 сомон иям мана киртапочаи фасони доинг инаиш боша дубайскиай ишам 150 сома ана инам 150 сомон паплинаки дубайски инам хе сабуки хушру духтуш аҷоибот духтарако ана баъд нигоҳ кунен ай доинг чандта расветка доран расветкои фасон беҳтарин вариантай духтарако дер накунен ина 150 сомонӣ атласиё 150 ая ана атласиёшам хушрӯай духтарако 150 сомонӣ кирта почаян ҳамаш марамат ҳатман биёен нуқтаи савдои апаи ҳанифамо бозори корвон тарафи тилобозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор ай киртои дароз чанд смай ана ай кирторам 150 сомон кардагиян фасониша бинен духтарако ино медонен ҳамаш бори новинкан баъд паплини доинган хитон медонен ки доинг беҳтарин паплинай шушта шушта мепушӣ мисол ҳеҷ намешава рангш намерава намудуш дига хе намешава ана баъд инехе вариантҳои туёна боовардагиян ино чанд сми аднатони сангчадор 250 сомон и духта бинен ира бинен сангчадорои хушру мана аз инам ҳастай аз иноям ҳастай беҳтарин ранго духтарако мана ози айпешам ягонтиша нишон метемтона метавонен омада айпеш харидорӣ кунен хоҳен нависеншона доставкатон кунан размеро ҳамаш ҳастай стили духтуш аҷоиботай баъд качествашда гап нестай мана нигоҳ кунен ира сангчои хушру сангчои хамилён аҷоиб хушруча мана хулас беҳтарин вариантҳо барои шумо духтаракои азиз ҳатман биёен айпеш бинен боварӣ дорам ки шумодаям маъқул мешава расветкош аҷоибота бо ҳамаш киса доран паплиниш белмандояй белмандора хитон медонен ки шушта шушта мепушӣ ҳеҷи намешава беҳтарин качестваяй ана баъд ана ин пашиви дубай ана ин моделоям хушрӯай ҳози ҳама азами гирифтестая аз ино духтаро қиматиёш ма шумода навор доштам анака нигоҳ кунен варианти арзонш омадай ино чанд сом тобистонаяй чанд сом 250 сомон ина танашон дамастай нишон метем танада бо хушрӯй аст ки ягонҷо рафтанда варианти беҳтаринай тамошобинони азиз мана пушаймон намешавен материалш аҷоиботай ана баъд бо ҳастинаи модело инавинко чандай ёшам хушрӯа ира нигоҳ кунен аз ду тарафам 180 мана нигоҳ кунен иям модели беҳад фасон паплинакшам аҷоибот ази чандта ваяй диден ази чандта расветкаяй аҷоиб материал хушрӯ будай духтарако ғавси фасонай бо я бор биёен хитон бинен ай пеш сангчоша бинен охи мана 100 ишам 170 ана ё чи ина ёшам хушрӯ духтаро то 170 сомона метиан мана доинги тоза қисми қафошам ҳамхе украшения кардагӣ пешаки киртанис украшенияи фасонак дора диден глошда гап нест глои беҳтарин ана глянцеви мепирсен глянцевиёшонам омадагиай нигоҳ кунен
همش سنگچه‌دار. این گلانسوی چند سومن؟ 250 سومون. 250 سومون گلانسوی. بهترین وریانت دخترکو مرحمت میتوانین بختون بیاین ای پیش بینین همه رسویتکوش دارن. رقمشون من میمونم برای معلوماتی بیشتر خودشونده مراجعت کنین. تا 58 رزمیر هست ای دخترکو من رزمیر در کار باشه همش مییوبین. انا دخترکو این مدل رو ببینین نوینکا یایم پاپلینی دوینگان کرتا روباشکا چند تا رسویتکای بهت خوشروچه مرامت کسی در کارای حتما اپایان مودا نویسین رقمشون هست در روی اکران یا که بیاین ای پیش بینین بروشون بهت خوشروی رزمیرو همش هست. ایش چند سمای 220 سومونای با ارزان میشه. برای دیگر گلوش میتوانید نویسین صورت میپرتوین انتخاب کنین. انا بعد بالا پوشی تابستون آمده دخترها اینجا ببینین چه گلای خوشروش هستای. مرحمت سبوککن تابستون از بالای کرتای پاپلین به حضور میپوشن. هم دو طرفه بالا پوشی جدا هستای هم یک طرفه اینش دو طرفه شانس مای انا دو طرفه 200 سومون میگن تا 180 سومون هم میتین. ببینید چه خوشروی کاپشون دار به کاپشون به حد وریانت های خوش رو دخترکو برای در نوار اگر خوشناید دبوشه نویسینشون صورتشون میپرتن انتخاب کنین. بعد این مدل رو ببینید این مدلش هم خوش روی منه 180 سومون سبوکک شیفون ای بینین دخترکو چه سبوکای بالای کرتا عجایبات میبیاید. نام بسیاری بالا پوشکاتی کرتای پاپلینا میپوشن تابستون. اینا وریانت های خوش رو تنوردگیان دخترو پشایمون نمیشوین حتما بیاین. بعد نه کاردیگانکو هستای اینو ترکی خوزی همه گرفته استای مرامت تورецькі تازه 250 سومون ایورم در تابستون میشوه که پوشین دخترو سبوکاکی خوشروی удобниян. انا با این قسم نبینین کرتای نوینکا آوردگیان اینو چند سومن دختر ببینین چه خوش چه او کرتا چند سومن کرتا 180 سومن پلاتیوی مالادیوشکا آوردگیان دخترو دیدید 150 کرده میتین. وریانت های بهترین مرحمت مالادیوژنی وریانت کسانی که میخواستن اینا بیاین هستای. осінакоша бинен чиқа ороду даштагиай баъд материалаш аҷоибот ай духтаро ин материал ҳичи намеша нигоҳ кунен аҷоиб материали хушрӯ будай ҳамаи ҳамино кори дасти жемчукати диден чанд та расветка дора 150 мана нархшам беҳтарин нарх 150 сомонӣ. ана баъд инай вариантҳои куртора бинен чихо хушрӯ стилои туркӣ 150 сомон паплинакаш бели мандояй ҳамиқа хушрӯае ки шута мепӯшен ҳичи намешава. расветкоша бинен чихо расветкои аҷоибот фасон марамат 150 сомон. духтаро касе ки аз амино гирифтанӣ боша ҳатман биёин ай пеш бухтон бинен маъқултон мешава. ҳамаи рангҳо ҳамаи расветкоҳо ҳастай иҷада ҷо ки камай ҳамаш буромадагӣ нестай лекин шумо метонен ки нависеншона сураташона партоян интихоб кунен. ана баъд ин киртарубашка дорана қисми боло даваё чанд суман то қая нах чун ана киртарубашко дарозай аз зону поёнай 180 сомонӣ метиҳанд духтарако паплинак сабукак анаи двойкора чанди карден ин тараф ҳамаш двойкае духтаро аз иҷа сар карда 220 сомонай ҳамроҳи брукошо нигоҳ кунен мана фасонакан ина касе двойка гирай ҳатман биёен бо айпеш двойкошона тамошо кунен. баъд ҳаст аз анаи модело иноям двойкаян двойкои тобистона мана бисёриё нағз мебинан и тройка будай духтарако шарфам доштай варианти тобистона паплинаки хушрувак чанд сум 200 сомон метиҳанд духтарако мана шарфшам ҳастай варианти тобистона спорт стил тройкаи спорт стил аз ин 9 та расветкаяй бо метонанд ки нависеншона сураташона мепартоян интихоб кунен. хулас интихоби кирта интихоби двойка ҳар он чизе ки мехоҳен болопӯш ҳамаш дар ин нуқтаи савдои апай анифамо ҳастай. як бор дигар суроғашона такрор мекунем. бозори корвон тарафи тилобозор 7 дарвоза 3 қатор марамат биёен ира бинен иқа хушрӯчаан духтуш и чанд смай инаи модел чанде
ای 200 сомон нигоҳ кунен. Иам хушруча аз инам расветка бисёр доштиянд духтаро. Бо барои дигар расветкаҳо шадидан метавонен нависен, шуна сураташона мепартоянд. Баъд ба азур тамошо карда интихоб кунен. ина духтаро распродажаҳошона нигоҳ кунен чӣ хел куртои фасона 150 сомон кардаган. инамҷа чӣ моделе ки мебинен 150 сомон. ина бинен чӣ хел фасонакай кадом моделе ки интихоб мекунен ҳамин скриншот кунен партоен шумо да доставка мекунен ё ки биёен ай пеш ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи пажар тарафи Тилобозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор. марҳамат. ира бинен духтаро чӣ хел куртои фасонай ҳамаш 150 сомонӣ. бисёрш бори Бишкек ай духтаро борои қимати ай бисёрш лекин ҳози аксия дафтидаги ай 150 сомон. и гарош кабинедам қа материалош хушрӯ и бо арзон мешидай ай 150 сомонам арзон мешидай. мана иноям ҳама хел бо арзон мешаванд. ана баъд ин гарошкора ҳози нишон метиҳем ам қафасон духтаро. мана ира бинен аҷоиб. ёхчон тоқаян ё шарфкати духтарако ин модела фасониша бинен шарфшкатиай 150 сомон. аҷоиб. паплинакаш аҷоибот ай духтаро ҳеҷ чӣ намешавад шута мепӯшен. мана чанд та расветка дора. ҳамаи ҳамино 150 сомон шидагиай. на паплинакои оригинал. як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи Тилобозор. мана духтарако ҳафтум дарвоза сеюм қатор. рақамашон ҳаст. барои маълумоти бештар хичонда муроҷиат кунед духтаро. ёша бобинен чӣ хел хушручаане. мана инаи модело бошад 120 сомон. диден куртора фасониша духтарако. мана куртои арзон агар дар кортон боша ҳатман биёен ай пеш бо борошона тамошо кунен баъдан интихоб кунен.